Ами ҳармати мара вақте систи қабул мекунанд ку ай чӣ та мефорам бикашмам одама сар битам о чӣ хема хаб кунам охи ма хаб кунам мумкин ягон ҷон бишкана чӣ та ҳами дӯст медорам вақте ки ҳами камтара одам мегзарона ку ҳами бикашам сар натиҳам да уф ахи ба худо ягон кас на ба ҳарматай на ба иззатай хта ҳармат кама хта